Хеле магазина қатъи нахел заказ қабулкуниёш, ба фикрам, ки фақат дар кино мебинен. И акамон ай хеле ким киҷо заказ кардаган. Худо хоҳад, телефони акара через такси равон мекунем. Ман акамон заказ кардаган через такси. Акай Набиев Маҳамадрасул, се нафаран, сета се штук А56 заказ кардаган. Хуб, мебинем, ки подаркаи акай Хайрло чӣ мебурӯяд. Акай Хайрло, акай Осим, акай Маҳамадрасул. Якум подаркара мекушоем. Подаркаи акай Маҳамадрасула Samsung Galaxy A56. Хуб, акай Маҳамадрасула мекушоем, якта наушники беспроводной. Имш ай подаркаи акай Хайрло буромад, якта наушники AirPods Maxи калон. Ина, родной, рӯзои нағза истифода кунӣ. Акай сеюмги акай Осимӣ буда. Акай Осимӣ, тамошо кунӣ, подаркаи худам мекушоем. Буромад якта чехол ва стекло подарка. Ина, родной, рӯзои нағза истифода кунен. Шумо ҳам метавонед, ки магазини Реалфон инам хел телефонакҳоро харидорӣ кунед ва соҳиби ина хели подаркако шавед. Samsung A56, нархи телефон 25 990 рубл дар магазини Реалфон.